ҳамватанони азиз, бо дарку эҳсоси масъулият аз сиёсати бобарор ва хиратмандонаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳамчун номзади пешбаришуда аз Ҳизби Халқии Демократии Тоҷикистон ба вакилии Маҷлиси намояндагони Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон бо ифтихор садоқати худро ба арзишҳои миллӣ, соҳибихтиёрӣ, демократия, баробарҳуқуқӣ, рушди ҷомеаи маданӣ ва дигар аркони давлатдории миллӣ эълон дошта, самтҳои асосии паёми раиси муаззами ҳизб ва барномаи пешазинтихоботии Ҳизби Халқии Демократии Тоҷикистонро сармашқи кори худ қарор дода, тамоми нерӯи зеҳниву илмӣ, маҳорати касбии ҳуқуқшиносӣ ва дониши худро баҳри такмили қонунгузорӣ дар бахшҳои зерин сарф хоҳам намуд. Дар самти таҳким бахшидани ваҳдату ягонагӣ ва суботу амният дар ҷомеа, тақвияти худшиносии худогоҳии миллӣ, ҳисси ватандӯстиву ватандорӣ, тарбияи ватандӯстӣ ва таҳкими ягонагии халқ, таҳкими дунявияти кишвар ҳамчун омили ҳифзи арзишҳои давлатдорӣ, таблиғи арзишҳои миллӣ дар шароити ҷаҳонишавӣ, арҷгузорӣ ба забони давлатӣ ва дигар муқаддасоти миллӣ, дар самти пешбурди сиёсати иқтисодӣ, коркард ва таҳияи санадҳои меъёри ҳуқуқии нав дар соҳаи иқтисод, такмили онҳо ба мақсади комёб шудан ба ҳадафҳои рушди устувор ва ҳадафҳое ки дар стратегияи миллии рушди Тоҷикистон барои солҳои 2030 пешбинӣ шудаанд. Дар самти пешбурди сиёсати иқтисодӣ, коркард ва таҳияи санадҳои меъёри ҳуқуқии нав дар соҳаи иқтисод, такмили онҳо бо мақсади комёб шудан ба ҳадафҳои рушди устувор ва ҳадафҳое ки дар стратегияи миллии ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2030 пешбинӣ шудаанд, кор кард ва таҳияи механизмҳои нави қонунгузорӣ оид ба ҷалби бештари сармоя ки ба рушди соҳаҳои истеҳсолӣ, бунёди корхонаҳо ва ҷойҳои нави корӣ равона карда шудаанд. таҳким ва татбиқи механизмҳои ҳуқуқии рушди иқтисоди рақамӣ ва савдои электронӣ, иштирок дар ҷараёни ҷалби ҳамватанони бурунмарзии соҳибкорон ба рушди иҷтимоию иқтисодии кишвар, тақвияти истифодаи самараноки манбаъҳои барқароршавандаи энергия ва татбиқи рукунҳои иқтисоди сабз, тақвияти ташаккули қонунгузорӣ ва инфрасохтори муосири соҳаи сайёҳӣ, такмили қонунгузории соҳаи экологӣ, махсусан дар самти ҳифзи муҳити зист ва баландбардоштани фарҳанги экологии аҳолӣ, дар самти сиёсати иҷтимоӣ, такмили низоми қонунгузории самти дастгирии табақаҳои ниёзманди аҳолӣ дар шакли ворид намудани тағйироту иловаҳо ба қонун, дар шакли такмили қонунҳо ва ворид намудани тағйироту илова ба он, идома бахшидани ислоҳоти соҳаи тандурустӣ ва бадин васила баландбардоштани сатҳи некуаҳволии мардум, ташаккули механизмҳои ҳуқуқӣ, таъмин намудани афзоиши давомнокии умр ва солимии аҳолӣ, вусъат бахшидани ҷараёни қабули барномаҳои дастгирии иқтисодии занон, ташвиқу тарғиби арзишҳои миллӣ аз қабили урфу одат ва расму оинҳои миллӣ, мероси пурғановати гузаштагон бо истифода аз усулҳои муосири таъсиррасонӣ ва хусусиятҳои миллӣ дар самти маориф, илм ва инноватсия, дарёфти механизмҳои нави ҷалби ҷавонон ба корҳои илму ихтироъкорӣ ва инноватсионӣ, иштирок дар ҷараёни татбиқи механизмҳои ҳуқуқии маблағгузорӣ ва ҳавасмандгардонии ҳамкории илм бо истеҳсолот дар иртибот ба дастурҳои раиси муаззами ҳизб вобаста ба рушди соҳаи таҳсилоти миёнаи умумӣ, дастгирии ҷараёни татбиқи низоми арзёбии миллӣ ва гузариш ба арзёбии байналмилалӣ, дастгирӣ ва тақвияти қабули лоиҳаи санади меъёри ҳуқуқии дахлдор дар хусуси баландбардоштани мақоми омӯзгор дар кишвар, тақвияти фаъолият
дар самти татбиқи стратегияи миллии рушди маориф дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои давраи то соли 2030, тақвияти фаъолият дар самти то соли 2030 ба 50% расонидани фарогирии кӯдакон ба зинаи таҳсилоти томактабӣ, дастгириҳои ҳамаҷонибаи ташаббусҳои олимон, ба хусус олимони ҷавон дар самти навовариҳои илмӣ, ихтироъкорӣ ва инноватсия, тақвияти омӯзиши забонҳои хориҷӣ дар муассисаҳои таълимии зинаҳои гуногун, дар самти гиромидошти фарҳанги миллӣ, тақвияти рушди хусусиятҳои умуми миллӣ, илмӣ, дунявӣ ва башардӯстонаи фарҳанг, рушди фаъолияти китобхонаҳо бо мақсади иҷрои вазифаҳои иттилоотӣ, фарҳангӣ ва маърифатӣ, ҷалби таваҷҷӯҳи ҷомеа ба ҳифзу рушди мероси моддӣ, ба рушди сайёҳии фарҳангӣ дар дохил ва хориҷи кишвар, интишори иттилоот тавассути технологияҳои нави иртиботӣ, таъмин намудани рушди фазои ягонаи фарҳангӣ дар Тоҷикистон дар заминаи ҳифз, эҳё ва густариши анъанаю суннатҳои миллӣ, дастовардҳои фарҳанги миллӣ. Дар самти сиёсати ҷавонон, идома бахшидани сиёсати пайгиронаи Ҳизби халқии демократии Тоҷикистон, рӯй овардан ба ҷавонон, ҳарчи бештар фароҳам овардани шароит ва заминаву имкониятҳои мусоид барои рушди маънавию ахлоқӣ, таҳсил ва кору фаъолияти ҷавонон, ташаккули мафкураи миллӣ бо роҳи тарбия намудани ҷавонон дар самти шинохти беҳтари манфиатҳои миллӣ ва ҳисси оштинопазир нисбат ба терроризму экстремизм ва дигар намудҳои ҷинояткорӣ, дастгирии ташаббусҳои созанда ва барномаҳои соҳибкорони ҷавон, андешидани тадбирҳо барои оммавӣ гардонидани соҳаи варзиш, дар бахши такмили қонунгузорӣ, қонуният ва баланд бурдани маърифати ҳуқуқӣ, такмили қонунгузории кишвар ҷиҳати таҳкими истиқлоли давлатӣ, суботи сиёсӣ ва ягонагии Тоҷикистон, бо иттилои ҳуқуқӣ таъмин намудани ҳамаи мақомоти давлатӣ, аз ҷумла мақомоти худидоракунии шаҳрак ва деҳот, тарғибу ташвиқи қонунгузорӣ, рушди донишҳои ҳуқуқӣ ва баландбардоштани маърифати ҳуқуқии аҳолӣ, такмил додани механизмҳои ҳуқуқии муроҷиати шахсони воқеӣ ва ҳуқуқӣ, аз ҷумла истифодаи дастовардҳои илму технология бо мақсади баррасии саривақтӣ ва одилонаи муроҷиатҳо, ҷалби васеъи ниҳодҳои ҷомеаи шаҳрвандӣ дар таҳия, қабул ва амалишавии қонунгузорӣ, мунтазам гузаронидани мониторинги амалишавии қонунҳо вобаста ба мутобиқати онҳо ба мақсаду ҳадафҳои стратегии кишвар, такмил додани қонунгузорӣ дар бахши партовҳои истеъмолӣ ва истеҳсолӣ, аз ҷумла механизми ҳуқуқии коркарди дубораи онҳо ва дастгирии субъектҳое ки ба чунин фаъолият машғуланд, мутобиқгардонии қонунгузории ҷорӣ, ҳифзи муҳити зист ба талаботи рушди бахши хусусӣ, такмили қонунгузорӣ дар бахши истифодаи қитъаи замини назди биноҳои бисёрошёна, оид ба пешгирии истифодаи автомобилҳо бо меъёрҳои зиёди заҳрнокӣ ва сердуд, ба роҳ мондани пойгоҳҳои автоматикунонидашудаи назорат аз болои сифати ҳавои атмосфериро дар ҷойҳои сернақлиёт масъалагузорӣ хоҳам намуд. ҳамин тариқ дар самтҳои асосии барномаи пешазинтихоботӣ пешниҳодгардида, дар ҳамкорӣ бо мақомоти маҳаллии ҳокимияти давлатӣ, таҳким ва амалӣ намудани барномаҳои миёнамуҳлат ва дарозмуддати рушди иқтисодиву иҷтимоии ноҳияи рӯдакиро мувофиқи мақсад мешуморам. аз таваҷҷӯҳатон сипосгузорам.